табиби 37 солаи тоҷик Мустафо Раҷабов то як соли пеш мудири маркази саломатии деҳаи тугараки ноҳияи Восе буд. моҳи сентябри соли 2020 додситони Восе ӯро ба исрофкорӣ, сӯистифода аз ваколатҳои мансабӣ муттаҳам кард. иддао дорад ки дар ин кор раҳбари кӯмаки аввалияи тиббии санитарӣ даст дошт, вале ӯ посухгӯ шуд. барои ки ма вобастагӣ надошт воидои кори, ма буғалтир надоштам, кассир надоштам, ма ягон главни буғалтир надоштам. Ма чӣ мо нигари дора? ҳичи гирифтан мара буран пешакӣ қарор кардан, бояд ки вобастагӣ айробари кас, главни буғалтир, кадра бояд эълом мекардан. мара ягон штрафи маъмурӣ мекардан, мара ҷавоб медодам. чун байни хишчон ташкил кардан, ина буран мара пешакӣ қарор кардан. дар ҳукми додгоҳ гуфта шудааст ки ӯ худсарона ва бо сӯистифода аз мақомаш воҳидҳои кориро дар идора зиёд ва пули давлатро аз они худ кардааст. ба ҳамин хотир Мустафо Раҷабовро 3 моҳ дар боздоштгоҳ нигоҳ доштанд. парвандааш моҳи декабри соли 2020 баъди анҷоми тафтишот ба додгоҳ рафт. бо гуноҳи аз худ кардани моли ғайр, сӯистифода аз мақом ва исрофкорӣ ҷарима бастанду аз толори додгоҳ озод карданд. ҳобши 68 000 мара ҳабси пешакӣ қарор карда, ма бурдам дар кифтанса кардам банкда, боз 3 моҳ дар рафтам сезода маҳкам кардам, баъд ман сари суда бо 11 000 гашт штраф мекардам, айвой сари толори суд биромад. ҳоло ин табиб иддао дорад ки бегуноҳ аст. ба вазири тандурустӣ ва дастгоҳи раис ҷумҳур нома навиштааст ва мегӯяд ки ӯ қурбонии кори раҳбара шудааст. 12 марти соли 2021 якм ариза ба дастгоҳи иҷроии президент кардам, ба прокуратураи генералӣ ворид кардам, прокуратураи генералӣ ҳам дастгирӣ кард. хоб ба вилояти хатлон дастгирӣ ва ироӣ кардан ворид шид дар иҷрои мо. шикоятҳои табиб то ҳол натиҷа надодааст, вале ӯ мегӯяд аз даъвояш даст нахоҳад кашид. раҳбари кӯмаки аввалияи тиббии санитарии ноҳияи Восе Баҳоуддин Азиззода дар ин мавзӯъ нахост рӯшанӣ андозад. пас аз шунидани номи Мустафо Раҷабов тақозо кард ки навор нагирем. чӣ масъала фактия ма фаҳмидам. иҷа фаҳмидам. иҷа нияти шуморо ма фаҳмидам барои чӣ. дар раёсати тандурустии минтақаи Кӯлоб рӯзи 22 ноябр дар суҳбати телефонӣ ба радиои Озодӣ гуфтанд зиёду кам шудани воҳидҳои корӣ дар маркази саломатии тугарак дар давраи 3 раҳбари кӯмаки аввалияи тиббии санитарии ноҳияи Восе рух додааст. ба гуфтаи Садриддин Ғаюров, сардори раёсати тандурустии минтақаи Кӯлоб, ин баҳс то ҳол ҳал ношуда боқӣ мондааст. ҳарчанд ӯ иқрор шуд ки дар таъмину ҷобаҷокунии кадрҳо раҳбарони кӯмаки аввалияи тиббии санитарӣ даст доранд. баъди ин кашмакашҳо Мустафо Раҷабов дигар табиби оддист. мегӯяд то адолат нисбаташ барқарор нашавад, аз шикоят даст намекашад. маҳмуҷон Раҳматзода, Озодӣ, ноҳияи Восе.